сабина алишер аз зумраи ҳамон ороишгар рассом ва тарроҳонаест ки бештар таваҷҷӯҳ ба ороишоти занона махсусан гӯшвора гарданбанд ва ангуштаринро бо тарҳи миллӣ омода карда пешниҳоди муштариён мегардонад. намоишгоҳе ки бо ширкати мутахассисону меҳмонони дохили хориҷи кишвар баргузор гардид, сабина маҳсули дастони худро ба маъраз гузошт ва он писанди ҳозирин гардид. ин аввалин ва охирин намоишгоҳе нест ки сабина дар он ширкат намуда бошад. ба ҷуз аз ин иштирокаш дар чорабиниҳои гуногун зиёд буд ки онро ифтихор дар худу ҳунарҳои халқи сарзаминаш медонад. Благодаря друзьям моим. бо дастгири дӯстон ки маҳсулоти ман писандашон омаду онро худ истифода карданд, корро дар самти ороишот шурӯъ кардам ки он бароям муваффақияти зиёд овард. ҳоло бошад маҳсулоти дастони ман ҳамчун дастовез ба кишварҳои зиёди рӯи ҷаҳон ба монанди Фаронса, Амрико ва чанд мамлакати дигар равона карда шуд ки ин албатта боиси ифтихори ҳар як тарроҳ ва ороишгар аст. махсусан дар чанд минтақаҳои Федератсияи Россия дархосткунандагон зиёд гардид ва онҳо бештар ороишоти хусусиятҳои миллӣ доштаро ба мо фармоиш медиҳанд. бештари онҳо тариқи шабакаҳои интернетӣ ба ман менависанд, дархост медиҳанд ва баъзеи онҳо ҳатто ташриф меоранд то ба чашмони худ маҳсулотро бубинанд ва ман ҳам талош мекунам то бозгашти онҳо дархосташонро иҷро кунам. сокини Федератсияи Россия Гуландом аз ин намоишгоҳ дидан кард ва ҳунари Сабинаро хуш пазируфт ва маҳсулоти ороишотии писандидаашро харидорӣ кард то аз он ҳам худ истифода кунад ва ҳам ба пайвандонаш ҳамчун армуғон барад. Гуландом дар чандин кишварҳои ҷаҳон буд ва ба назари ӯ маҳсулоти омода кардаи Сабина бо хусусиятҳои миллияш фарқкунанда аст. ба андешаи ӯ чунин ороишот талабгорони зиёд дорад. Меня зовут Гуландом. Я приехала из России, из Москвы. номи ман Гуландом ва ман аз шаҳри Москваи Федератсияи Россия ба Тоҷикистон омадам. хело ҳам хушҳолам ки дар ин намоишгоҳ ширкат варзидам, зеро бо тамошои ин ҳама зебоиҳо кас мафтуну шайдо мегардад. кас дар интихоб ҳайрон мемонад, зеро онҳо яке аз дигари хело ҳам зебоянд. боварӣ надоштам ки тарроҳону ороишгарони ҷавони тоҷик дар шаҳри Душанбе бо ин қадар завқи баланди зебоипарастӣ маҳсулоти гуногуни ороишӣ ва либосҳоро омода мекунанд. дар муқоиса ба дигар кишварҳои ҷаҳон дар ин ҷо арзиши либосҳо ва ороишоти тарроҳон чандон гарон нест ва ҳам босифату зебо оро ёфтанд. ман ҳоло чунин ҷуздони мувофиқ ба либосамро харидорӣ кардам ва инчунин ин гӯшворо низ дастрас намудам ки хеле зебо аст. ҳоло боз мехоҳам чандин ороишоту либосҳои дигарро мувофиқ ба фаслҳои сол ва ҳамчунин армуғон барои дӯстонам харидорӣ кунам. ин амалро бояд ба зудӣ анҷом дод, зеро ороишоти зебо ва дилкаш дарҳол харидори худро пайдо мекунанд. Быстро разбирают самое лучшее. завқи Сабина Алишер аз даврони хурдсолӣ нисбат ба ҳунарҳои мардумӣ ва ороишоти бонувон беандоза буд. пас аз хатми муассисаи таълимӣ ӯ шурӯъ кард ба омода кардани маҳсулоти гуногун ва онро танҳо барои истифодаи худу пайвандонаш пешниҳод мекард. чун дӯстонаш аз ҳунари ӯ воқиф шуданд, пешниҳодаш карданд ки ҳамчун ороишгар корро шурӯъ намояд. Сабина аксҳои маҳсули дастонашро дар сомонаҳои иҷтимоӣ таблиғ кард ва он боиси таваҷҷӯҳи бештари атрофиён гардид. ҳоло бошад мутахассисони соҳа Сабинаро ҳамчун ороишгари касбӣ мешиносанд. Я вообще с детства люблю заниматься. аз хурдӣ нисбат ба омода кардани ашёҳои гуногун барои ороишоти занона шавқу ҳаваси зиёде доштам ва сабаб ҳамин буд ки ба факултаи технологӣ ва дизайни донишгоҳи технологияи Тоҷикистон шомил гардидам. бо ихтисоси лоиҳакашии бадеии матоъҳои насоҷӣ донишгоҳро хатм кардам ва корро дар риштаи ороишоти занона шурӯъ кардам. зеро ин ба завқи дилам буд. ороишотро дар шаклҳои гуногун тайёр кардам ки шакли миллӣ дошта бошанд. сабаб ҳамин аст ки маҳсули дастони мо ҳамагӣ дорои нақшу нигори миллиянд. барои ман чуноне дар забони ҳунарҳои мардумӣ ҷияк мегӯянд писанд аст ва дар кори худ инро ба инобат гирифта намудҳои гуногуни ороишотро таҳия кардам.
аз хурдӣ мехостам ин намуд ороишот яъне ҷиякро на танҳо дар қисми поёнии либос бошад, балки он тавонад бо чунин нақшу нигор ҳамчун гӯшвор, гарданбанд ва ангуштарин истифода шавад. ин нозукиҳоро ба инобат гирифта корро шурӯъ кардам ва дар аввал маҳсулоти омода кардаамро танҳо худ истифода мекардам, ки он боиси таваҷҷӯҳи дигарон гашт. аксҳои онро дар шабакаҳои интернетӣ гузоштам, ки дигарон ба он мароғ зоҳир намуданд ва аз ман тайёр кардани онро дархост карданд. В соцсетях своей работы. Сабина, она закончила технологический университет. сабина хатм кардаи донишгоҳи технологии тоҷикистон аст. вақте ки ӯ ин муассисаи таълимиро хатм кард, ман дар бахши довум таҳсил мекардам. аз ҳамон вақт мушоҳида менамудам ки сабина бо маҳорати воло ва бо тамоми нозукиҳояш ороишоти занонаро омода мекунад. хело ҳам нигоҳи муосир дорад ва кораш ба талабот ҷавобгӯ аст. вақте таваҷҷӯҳ кардам ки ӯ зина ба зина такмил меёбад, тасмим гирифтам то як гурӯҳи эҷодиеро ташкил намоем ва хушбахтона ҳамин хел ҳам шуд. нисбат ба кораш бисёр ҳам нозук таб аст, ки муваффақияти бештари ӯ аз ҳамин иборат мебошад. И она этим выигрывает. Нафиса очень хороший, очень замечательный человек, и художник, и модельер. нафиса бисёр ҳам тарроҳ, рассон ва муҳимтар аз ҳама дӯсти хуб аст. касбият дар ӯ хело ҳам зиёд ба назар мерасад ва мо дар якҷоягӣ бисёр корҳоро ба анҷом расонидем. тарҳ ва ҳамоҳангии либосу ороишот дар маслиҳати якдигар тайёр мекунем. дар омода кардани ороишот мувофиқ будани либос бо гӯшвору гарданбанд ва ангуштарин ҳатто ҷуздони занона муҳим аст ва ин нуқтаро мо дар кори худ бештар ба инобат мегирем. албатта унсурҳои миллӣ дар ин гуна маҳсулот муҳим дониста мешавад ва мо онро бо таври муосир пешниҳод мекунем то писанд гардад. ин равандро мо бо ҳамкорон ва махсусан бо тарроҳ Нафиса ба хубӣ мувофиқа мекунем. Работали сообща с Нафисой и вот с остальными участниками. имрӯзҳо аз ҷониби ҳунармандон ороишоти зиёди занона бо шаклҳои гуногун омода мешавад, ки харидорони он дар кишварҳои ҷаҳон хело ҳам зиёд аст. сабина бошад талош бар он дорад, ки маҳсули омода кардааш диққати ҳамагонро ҷалб намояд. ҳоло дархосткунандагони маҳсулоти тайёркардааш дар хориҷи мамлакат зиёд шудааст ва талош мекунад то талаботи мизоҷонашро қонеъ гардонад. Изюминка очень оригинальный, мне нравится, когда... чунин ороишот бароям бисёр ҳам писанд аст, зеро он бо тарҳи миллӣ ва нақшу нигорӣ ба худ хос оро ёфтааст, ки он ҳунари мардуми тоҷикро бозгӯӣ мекунад. зеро чунин маҳсулот дар ҳама гӯшаву канори рӯи олам маъмулу машҳур аст, бо он сабаб ки намуди он диққати касро ҷалб мекунад. ман дар кадом кишваре ки будам, дар он ҷо ба чунин маҳсулоти миллӣ диққат медоданд. пурсон ҳам мешуданд, ки онро аз куҷо харидорӣ кардӣ ва маҳсулот ба ҳунари кадом кишвар тааллуқ дорад. кас дар кишвар буда эҳсос мекунад, ки атрофиён ба либоси бабаркардаву ороишотӣ доштааш таваҷҷӯҳ доранд. чунин маҳсулотро албатта кас дар оддитарин мағозаву фурӯшгоҳҳо пайдо намекунад, зеро онро тарроҳону ороишгарон дар ҷойҳои махсус ба фурӯш мегузоранд. ба ҳамин хотир ҳам чунин маҳсулоти тарҳи миллӣ доштаро дӯст медорам. Очень люблю эту тему дизайнерскую. Я хочу, чтобы мои вещи... мехоҳам ки маҳсули омода кардаи ман дар бозори ҷаҳонӣ ба фурӯш гузошта шавад, агарчи аксҳои ороишот дар шабакаҳои интернетӣ гузошта шудааст. албатта барои ин кӯшиш намуда истодам, то ороишоти омода кардаи ман ба талабот ҷавобгӯ бошад. бо пешниҳод ва дастгирии дӯстон иштирок дар намоишгоҳҳоро оғоз кардам, зеро ин барои ҳар як ҳунарманд зарур аст. аввалин дар намоишгоҳе ки соли гузашта баргузор гардид ширкат намудам. ин чорабинӣ доир ба намоиши маҳсулоти соҳибкорзанони кишвар буд, ки маҳсулоти омода кардаи ман баҳои баланд гирифт. бештари нафарон таваҷҷӯҳ карданд, ки ин албатта барои ҳар як фард хушоянд аст ва ман аз он чорабинӣ таассуроти зиёд дорам. дар он ҷо шиносони зиёд пайдо намудам ва бо онҳо созишномаҳои ҳамкориро имзо кардам.
Очень много знакомых появилось. Сабина Чоева, да, она очень оригинальная. сабина хеле табиӣ аст. Бо муди худ пеши чашмони кас бонувони Аврупо меояд. Чунин бонувонро бештар дар кишварҳои пешрафтаво мехӯрам ва Сабина аз ҳамин қабил шахсонест ки ба ҳамзамон ҳамқадам мебошад. Барои ман бисёр ҳам хушоянд аст ки дар ин ҷо чунин шахси боистеъдодро вохӯрдам. Ман албатта мафтуну шайдои ҳунару истеъдоди ӯ ҳастам ва тарҳи ороишоти омода кардааш бароям зиёд писанд омад. Я влюблена в ее дизайн. ин ҳамон маҳсулоти ороишӣ ба ороишгар, тарроҳ ва рассоми ҷавон Сабинаи Алишер тааллуқ дорад, ки он боиси таваҷҷӯҳи нафарони зиёде гардидааст. Як лаҳза аз дастранҷи бонии ҳунари тоҷик тамошо мекунем ва ба сайри олами маънавии ӯ меравем. Таджикские национальные украшения, они очень... ороишоти миллии мардуми тоҷик бисёр ҳам бо тахайюлоти рангине омода мешавад. Ранг, нақшу нигор ва тарҳи он хело ҳам диққати бинандаро ҷалб месозад. баъзан ороишоте ҳаст ки чашмро хаста мекунад, аммо дар ороишоти тоҷикона баръакси ҳол аст. кас бо дидани он лаззат мебарад. ман худ ба кори тарроҳону ороишгарони тоҷик бисёр ҳам ҳавас мекунам, зеро онҳо мувофиқи табу завқи кас эҷод мекунанд. албатта ман чунин маҳсулотро бо камоли майл дар якҷоягӣ бо муди замонавӣ истифода мекунам. И миксовать ее с обычной современной одеждой. ҳоло Сабинаи Алишер ҳамкориро бо тарроҳони касбии кишвар ба роҳ монда чандин ороишотро бо ҳамоҳангии либосҳои гуногун омода кардааст, ки он ҳама хос ба талаботи муди муосир аст. бо новари худ Сабина мехоҳад дар муаррифии санъату фарҳанги миллии кишвар нақши борис гузорад. аз ин ро бо тахайюлоти рангинаш ороишоти гуногуни дорои нақшу нигори миллӣ доштаро таҳия мекунад, ки он ҳама боиси таваҷҷӯҳи дӯстдорони санъату фарҳанги кишвар гардидааст. В этой сфере мы будем развиваться. дар ин ҷода мо марҳила ба марҳила рушд мекунем, чун замон пеш меравад ва бештари нафарон, махсусан занон, зебо будан мехоҳанд. барои ҳамин бо тахайюлоти ҷадид тасмим дорем чунин иқдоми тозаеро рӯи кор орем. албатта ҳадаф ин тарғиби фарҳангу ҳунарҳои мардумӣ аст, ки кори аслии мо аз ҳамин иборат мебошад. У меня есть в планах ман нақша дорам ҳамкориро бо заргарон низ ба роҳ монам, то бо ҳамоҳангӣ якдигар намудҳои гуногуни ороишоти нуқрагину тиллоиро омода кунем, зеро ҳоло ба ин намуди маҳсулот таваҷҷӯҳ бештар шудааст. истифодабарандагон бештар вақт аз мо пурсон мешаванд ки ин ё он намуд маҳсулотро доред. барои ҳамин ҳам мо бояд мувофиқи хоҳиши бонувон ороишоти мухталиферо омода кунем. инчунин гарданбанд, гӯшвор ва ангуштаринро мехоҳем бо намуди нақши миллӣ ва тарҳи замонавӣ пешкаши дӯстдорони олами ороишот намоем. ҷои намудани матоъҳои гуногуни миллӣ аз қабили атласу адрас дар ороишот усулест, ки мо ба он таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мекунем. ҳамаи кори мо аз нақшу нигори миллӣ сарчашма мегирад, ки дар ҷоҳони муд он барои ҳар як кишвар зарурӣ дониста мешавад, зеро ин боиси муаррифии фарҳангу миллати ҳар як сарзамин мегардад. таджикским колоритом и орнаментом. Я думаю, что в дальнейшем у Сабрины очень хорошее развитие будет. фикр мекунам дар оянда Сабина рушд меёбад ва ҳамчун мутахассиси ҳирфаӣ мегардад, зеро аз талошу заҳматаш баръалу мушоҳида мегардад. ҳамин ҳоло аллакай дар роҳи интихоб кардааш муваффақ аст. умеди калон дорам, ки ӯ метавонад муаррифгари ҳунарҳои ороишоти миллӣ гардад. бо ин касбаш бешубҳа метавон гуфт, ки ӯро дар оянда дар муди Аврупо бубинем. таманнои онро дорам, ки Сабина кори худро идома диҳад ва бигузор тахайюлоти рангину парвози баланди эҷодӣ насибаш гардад. муҳимтар аз ҳама сеҳатманд бошад. Самое главное – здоровье. Перспективы для этого есть очень большие. имкониятҳо барои рушду пешрафт дар Сабина хело ҳам зиёд аст ва умед дорам дар ояндаҳо рушд меёбад. барои ин албатта дастгирӣ лозим аст, зеро ин раванд метавонад касро болида рӯҳ гардонад. ба ин ороишгар тарроҳи ҷавони тоҷик муваффақиятҳоро таманно дорем.
ҳоло Сабина Аличер тасмимҳои зиёде дорад ва мехоҳад бо навҷӯии худ дар олами ороишоти занона мавқеи худро пайдо кунад. Бо тозакориҳои худ итминони комил дорад, ки метавонад дар нақшу нигори ҷавоҳирот тарҳҳои гуногуни ороиширо ворид созад. нигоҳаш муосир аст ва бо ин амал мехоҳад қадамҳои худро дар ҷодаи муди замонавӣ гузорад.